8 апрел дар рӯзи дуюми сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Истаравшан ба фаъолияти Кудакистони хусусии Хурсандӣ оғоз бахшиданд. муассисаи мазкур дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланди меъмории шарқиёна аз ҷониби соҳибкор Аскар Эшонов бунёд гардидааст. иншооти мазкур дар масоҳати умумии 0,301 замин доман густурда аз 2 ошёна иборат аст. Кудакистон дорои толорҳои машғулият, бозии кӯдакон, мусиқӣ, ҳафзи шиноварӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон буда дар ин муассиса омӯзиш бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд, ки муассисаи томактабии Хурсандӣ барои 200 кӯдак пешбинӣ гардида таълим мувофиқ ба талаботи стандартҳои байналмилалӣ сурат хоҳад гирифт. با زبان انگلیسی معلومات بهم بابا جان. آیا شما اجازه میدید که من به شما ترجمان شوم؟ یوسف جان start please. Reservation. There is a palace of nation. You work at this place. انا اینجا قصد ملت است. شما در اینجا فعالیت میبرید. مسلمان یادم Mr. President, you are exploring so many of our nation. You are in the heart of our
Тоҷикистон. Эфа пареҷаш, шерамат пулевоче. Тоҷикистон бишти рӯи замин аст. Мағфират ётем. Тоҷикистон зириш mountains. Точикистон аз кӯҳҳо бой аст. Абаба, tell please. We live in the ancient town. We are proud of our ancient town. мо дар Истаравшани бостонӣ зиндагӣ дорем. мо бо Истаравшани бостонӣ фахр дорем. Хадиҷа, ётем, бобоҷони азиз, ташаккур бар шумо барои чунин Кудакистон. Thank you very much. бобоҷони меҳрубон, меҳратон дар дилу ҷон, номатон бо ифтихор гирем доим бар забон. ин ҳама сулҳу ваҳдат, ин ҳама бахти миллат. медонед аз куҷост? از شرافتی شماست بابا جان. ҳамчунин ҷиҳати баланд бардоштани сифати таълим дар боғчаи навбунёд 30 нафар мураббӣ тариқи озмун ба кор ҷалб гардида, онҳо дорои малакаи хуби касбӣ мебошанд. ҳамчунин барои ба Кудакистон овардан ва баъди машғулиятҳо ба хонаҳо баргардондани кӯдакон 3 микроавтобус харидорӣ шудааст. мо соҳибкорон аз сиясати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат вобаста ба рушди соҳибкорӣ рӯҳу илҳоми тоза гирифта ҷиҳати обод намудани ватани азизамон ҳамеша саҳмгузорем. вобаста ба ин имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар ин деҳоти зарҳалоли шаҳри Истаравшан Кудакистони замонавӣ созем. мана имрӯз хушбахтона бо иштироки бевоситаи сарвари давлат ин муассисаи томактабӣ ифтитоҳ ёфт. минбаъд мо соҳибкорон кӯшиш мекунем ки дар ободии кишвар саҳми худро гузорем. ман аз фурсати муносиб истифода бурда миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат баён менамоям. пешвои муаззами миллат зимни боздид аз шароити таълим ва суҳбат бо мураббиёну тарбиятгирандагон ба иқдоми соҳибкор баҳои баланд дода маорифчиёнро ба тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстиву ифтихори миллӣ ҳидоят намуданд. дар ҳамин ҷо президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тарбиятгирандагон тӯҳфаҳои наврӯзӣ тақдим карда бо онҳо суҳбати самимӣ анҷом доданд. бобоҷони меҳрубон, ояндаи ин миллат, пирӯзтарин ҳастамо. از دیدار تو شاده شما را دوست می‌داره. با تشبث دستو با هدایت شما فن دقیق آموزی شد آغاز برای ما. از علم دقیق مایاد هیچ را عقیم نمانه. وای صبر را می‌دانم شمرده می‌توانم. از رقم 1 تا 10 همه‌اش را می‌دانه. می‌دانی چی بابا جان؟ ساعت را هم می‌دانم. تا آمدن به اینجا 40 دقیقه رسا از دوشنبه تا اینجا پرواز کرده در سمت. این چی رقم هست قسم؟ سیر بود نام او. سرا پیشی صفرانه سی شود رقمی آن. چی رقم شده بچه ها؟ شد زادرسی استقلال پیشواز گیره این جشن را با خورسندی و اقبال. маорифчиёни шаҳри Истаравшан ифтитоҳи иншооти нави соҳавиро дар самти рушди муассисаҳои томактабӣ дар шаҳр ва татбиқи амалии дастури президенти мамлакат ҷиҳати то 30% фаро гирифтани кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ муассир арзёбӣ намуданд. бо иқдоми пешгирифтаи сиёсати маомӯи дохилу берунаи бино бо санъати баланди меъмории миллӣ зебу оро дода шуда барои истироҳату бозии кӯдакон 2 суҳбаткада ва чатарҳои соядиҳанда насб гардидааст. раванди сабзкорию ободонӣ ва чароғонкунӣ дар иншоот ба таври доимӣ назорат ва атрофи он бо гулу дарахтони ҳамешасабзу мавсимӣ зебо гардонида шудааст.